Салом. Ҳозир чӣ кардастам? Видео снимат кардастам. Барои лекал тайёр кардан, барои чӣ? Салом куҷон. Салом. Ама хуб. Ҳама хуба, ҳама зура. Ҳозир видео снимат кардам дар хӯрай. Нашуд вот лекала ма уже почти тайёр кардастам. То есть иқайдигаш монда, ҳозир параша пора мекунам, ба параи дигар. Сумои мара гирифта. Ты сумои мара бигири, мо чӣ хеле мерем? Так штама. О, сумои чӣ гирифта. Ладно. Ты дурак. Бовар мекунед, дар ҳаётам якум бора ки ман румол махшуб ҳастам. Ҳамқа рӯз ина почти як сол дар Тоҷикистон будам ки доим хоҳарам дар румол мебаст. Ту беза мебанди, биё иҷо, мегӯ ман тра бандам. Ҳамқа румол ахшуб мебаст ки ман уже чӣ мекунам? Одаме ки доим берумол гаштаги ҳами қам мефоридам.